санъати балети тоҷик агарчи начандон таърихи тӯлонӣ дорад, вале дар ин соҳа номи ҳунарпешаҳоеро чун Малика Собирова, Ғафор Валаматзода, Ғуломҳайдар Ғуломалиев ва дигарон, ки бунёдгузорони балети тоҷик ба шумор мераванд, ба ифтихор ном гирифтанд, хеле ба маврид аст. аз ҷумла саҳми Валаматзода дар рушди балети тоҷик бисёр назаррас аст. ӯ аввалин нафаре аст, ки ансамбли Лоларо таъсис дода ба шумули аввалин иҷрокунандаҳои рақси миллӣ шомил мегардад. ғафор рустамович валаматзода ҳам яке аз асосгузорони санъати рақс, санъати балет, санъати касбӣ ба ҳисоб меравад. барои он ки аз рӯи пайдоиши санъати балет худи ғафор валаматзода яке аз шахсиятҳое буд, ки ӯ ҳам аввал раққос буд, ҳам баъд таҳиягар буд, ҳам устоди рақси ба саҳна монданӣ буд. ва дар рушду нумӯ ва санъати касбие ки дар ҳамон давраҳо тараққӣ ёфтагӣ буд, яке аз саҳми бузургтарин дошт. барои он ки дар ҳамон давра агар санъаткоронро гирем, чи Софи Туйбоева, чи Ибодулло Илмуродов, Ибодулло Абдуллоев, чи Ҳошим Гадоев, чи Маҳмудҷон Воҳидов, чи Малика Собирова, дар баробари инҳо ғафор валаматзода ҳам яке аз чеҳраҳои санъати бузург буд. Ансамбли давлатии Лола ки имрӯз дар ҷумҳурӣ, на балки дар ҷумҳурӣ, берун аз ҷумҳурӣ машҳур аст, ансамбли давлатии ордендори Лола, ин ҳам хизмати калони худи ғафор валаматзода ба ҳисоб меравад. барои он ки дар даврае ки ғафор валаматзода ҳам роҳбар, ҳам директор ва ҳам устоди ба рақс буд дар ансамбли Лола, ансамбли давлатии Лола дар тамоми ҷаҳон номавар буд, дар тамоми ҷаҳон рафт. барои он ки аз ин ансамбл бисёр чеҳраҳои шинохтии санъат, бисёр раққосҳои ки баромаданд, ки имрӯз ҳам роҳбар ҳастанд, ҳам санъати тоҷикро то ба қуллаҳои баланд бурда расондагӣ ҳастанд. ғафор валаматзода 26 апрели соли 1916 дар шаҳри Қайроқуми вилояти Соғди ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. соли 1930-1932 дар театри мусиқии шаҳри Хуҷанд таҳсил намуда, сипас касби худро дар мактаби балетместрии шаҳри Москва сайқал додааст. риштаи баркандаи умри ин шахсияти шинохта имсол расо ба 100 расид. имрӯз ҳарчанд ӯ дар миёни ҳамкорону шогирдонаш набошад ҳам, ном ва ёдаш ҳамеша вирди забони ҳамкасбон аст. ӯро ҳамагон ба некӣ ёд мекунанд. ман дар ҳаёт домоди валаматзода будам. ғафор рустамович валаматзода падари меҳрубон, меҳрубони онро ман духтарашон доимо ҳис мекардем. ба ғайр аз ин, аз ҷиҳати касб ҳамчун режиссёр, ҳамчун санъаткор хеле кӯмаки он касро ҳис мекардем. чунки чӣ тавре ки мегӯям, агар шахс истеъдоди баланд дошта бошад, ин истеъдод дар ҳама ҷо ҳаст. дар одамгарӣ, дар инсонигарӣ, дар санъат, дар муносибати халқ ба ҳамин инсон. ғафор рустамович ҳамчун инсони бузург буданд. нисбат ба ҳамаи санъаткорҳо як дӯстии баланд доштанд, дӯстии бебаҳо доштанд. ҳама санъаткорҳо он касро дӯст медоштанд, нағз медиданд, бисёр ҳурмати баланд доштанд нисбат ба он кас. ва он кас мегуфтанд, ки ҳар як санъаткор на фақат дар бораи ситора шудан орзу бояд кунад, бояд баъд аз он ки масалан як намунаи як дараҷаи баландро дар санъат пайдо кард, бояд баъд аз ин шогирдҳои бисёреро пайдо кунад. ва ҳамин тавр ба қишлоқҳо харакӣ рафта, кадрҳои бачаҳои боистеъдоди ҷавонро таъла карда, ба Ленинград, ба институти хореографӣ мебурдану, баъд аз ҳамин дар натиҷа баъд аз 10 сол раққосҳои аҷоиб дар Тоҷикистон пайдо шуданду ҳамин театри бузургро ташкил карданд.
мавсуф дар ҳайати эҷодии театри калони опера ва балети ба номи Алишер Навоӣ кор карда, сипас фаъолияти худро дар театри мусиқии драмавии шаҳри Хуҷанд, ҳоло театри мусиқии мазҳакавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ идома додааст. Аз соли 1934 ба ҳайси ҳунарпешаи балет ва балетмейстр, аз соли 1951 то соли 1963 сарбалетмейстри театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ кор кардааст. Аз соли 1963 ҳамчун директор ва роҳбари бадеии филармонияи тоҷик ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ фаъолият намудааст. Ӯ соли 1965 ансамбли давлатии Лоларо таъсис дода, ҳамчун роҳбари бадеӣ ва балетмейстри асосӣ фаъолияташро пеш бурдааст. солҳои тӯлонӣ вай ҳам роҳбарии театри академии опера ва балетро ба ӯҳда дошт, ҳам роҳбари бадеӣ буданд, ҳам директор буданд, ҳам устоди рақс дар саҳна мемонданд. Дар кадом шохае ки кор карданд, корро сидқан мекарданд ва ба ҳар як корашон вай одам ҳамавақт бо ҷиддият меҳнат мекарданд, сахтгир буданд. мутаассифона ман устод Хитрӣ кор накардам, барои он ки даврае ки вақте ки ман театр омадам, Ғаффор Рустамович аллакай ба нафақа рафтагӣ буд ва ман аз рӯе ки шунид дорам он хизматое ки Ғаффор Валамадзода кардааст, мо бояд қадр кунем. ҳамчунин Ғаффор Валамадзода дар ташкил намудани рақси мардумӣ ва классики тоҷик нақши бориз дорад. ӯ рақсҳои зиёдро ба саҳна гузоштааст ки аз миёни онҳо машҳуртаринашон Сиютаи ҷашни Лола, Суруди Кӯҳсор, Хандаи бахт, Баҳор дар Тоҷикистон, рақсҳои хушбахтӣ, Мор ва чанде дигарро ном гирифтан мумкин аст. ҳамчунин дар феҳристи рақсҳои ансамбли Лола ки аз тарафи Валамадзода ба саҳна гузошта мешуданд, ба ғайр аз рақсҳои тоҷикӣ, рақсҳои халқҳои дигари ҷаҳон ва кишварҳои шарқ низ буданд. ӯ ҳамчун роҳбар бо ҳайати эҷодии ансамбли Лола ба кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ ва дигар давлатҳои хориҷа сафари ҳунарӣ анҷом додааст. бо назардошти ин, саҳми Ғаффор Валамадзода дар муаррифии балети тоҷик дар арсаи ҷаҳон ба таври шоиста рӯшан аст. ӯ бо заҳматҳову меҳнатҳои холисонааш дар тайёр намудани мутахассисони соҳаи рақс ва балет нақши муҳим гузошт. ҳар як гуфтагии вай ҳамаш дилаш месӯхт, ҳама чиза нигоҳ мекард ки театр соз бошаву зал пур бошаву солисто балет, ҳама на фақат ки балет, ҳам оперета, ҳам опера, ҳам балете ки ҳамин театр ба буд нарафтастода буд, шуди буди ҳаму театри мо соз шуд. ҳар як кор мекардагиш дилаш месӯхт, анаме хеле ки барои ҳама чизе ки дошт ҳамо медод театр ба. аз саҳаре ки меомад то бегоҳӣ ҳама ҷо ба медавид, ин тахт мекард, билето ҳамаша фурӯхтен нафурӯхтен, дилаш месӯхт ҳамо театр ба, дилу ҷонаш барои театр медод. барои хизматҳои шоёнаш Ғаффор Валамадзодаро ба унвони ҳунарпешаи халқии Иттиҳоди Шӯравӣ ва барандаи лавреати мукофоти давлатӣ ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ қадрдонӣ карданд. Ғаффор Валамадзода умри пурбаракати худро дар саҳнаи рақс ва балети тоҷик ва рушди минбаъдаи он сипарӣ намуда, 12 декабри соли 1993 дар шаҳри Душанбе аз олам даргузаштааст. ёд ва номи неки ӯ ҳамчун шахсияти фаъол дар корҳои ҷамъиятӣ ва чеҳраи шинохтаи санъату ҳунар дар лавҳи хотирҳо ба таври ҳамешагӣ боқӣ мондааст.